дар Исфара бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани рӯзи модар ва баланд бардоштани маърифати оиладорӣ омодасозии ҷавондухтарон ба ҳаёти мустақил озмуни шаҳрии суруди анъанавии халқии аллаи модар доир гардид. Он тибқи нақшаи фаъолияти ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар вилояти Суғд, риёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва шуъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара баргузор шуд. дар раванди чорабинии муовини раиси шаҳр Мадина Бобоиён баромад намуда, дар радифи ташаббусҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, хоса раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода оид ба эҳё ва оммависозии анъанаҳои наҷиби оиладориву катбонугӣ вобаста ба ҳадафҳои чорабинӣ, рушди истеъдодҳои ҷавон ва ҳарчи бештар баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангию адабӣ дар байни ҷомеа ва бо ширкати фаъолонаи духтарону бонувон, зинданигоҳдории анъанаҳои миллӣ, омода намудани духтарон ба ҳаёти оилавӣ ҳарф зад. Ходими намоёни давлатӣ Гулафзод Савридинова зикр дошт ки ободӣ ва солимию маърифатнокии ҷомеа ва бунёди зиндагии солим аз маърифати ҳар як аъзои оила вобастагии қавӣ дорад. Агар оила ба фарзандон тарбияи дуруст дода ҷомеаро қаноатманд намояд, албатта давлат ва ҷамъият ҳам ба мақсаду ҳадафҳои худ мерасад. Сиёсати оқилона ва раиятпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аҳли ҷомеа, яъне моро водор месозад ки барои мустаҳкамии оила кӯшиш намуда, онро ҳамчун масъалаи муҳими ҳаёти ҷамъиятӣ қабул намоем. Сипас иштирокчиёни озмун маҳорату малакаи худро дар иҷрои суруди Алла, интихоби матну оҳанги он, услубҳои сурудхонӣ ва ороишу оромиши хонаводагӣ намоиш доданд. Ҳунари онҳо аз ҷониби ҳакамон, ашхоси бароманди диёр баҳогузорӣ шуда, ғолибон бо сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр сарфароз гардонида шуданд. Дар озмун ҳамчунин намояндаи шӯрои ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар вилояти Суғд Мавҷуда Мирпочоева иштирок ва суханронӣ намуд.